дар рӯ парои турмаи ваҳдат муассисаи сукунатӣ аст. кадом маҳбусе ки озод шавад дар ҳамун турмаи муассисаи сукунатӣ то бо ҳамун замони моҳлатш бучида намеравад, ба қайд мегирад. ҳаҷа ки мана дид омадам бисёр гирья кард. баъдтун бародар чӣ алам дорӣ қа гирья мекунӣ? Гуфт номлои дар зиндагӣ хидмат намебахшам. гуфтам чӣ кор кардӣ яка? гуфт бовар кун ман бисёр мошинои беҳтарин доштам, моли зиёде доштам. ҳар рӯз ҳамин занам гуфт ҳамин бегоҳ занг мезад. мард, ту худо иқа даромаду додааст, иқа магазино дорӣ, даромад дорӣ, ман ҳамин тиллоҳои давраи авсим хати бигардам. мега як рӯз 10,000 сомон дар кисам гирифтам, оилама занг задам ки омода бош, магазини тилло мерем. гуфт дар хона модари пир доштам. ҳамин модарам гуфт суҳбати мана бо ҳамсарам ҳамун модари калонсол шунидааст. ай ҳамсарам пурсида ки кие занг мезана? ҳамсарам гуфт номи мана гирифтааст. чӣ мега модар ки калонсола? гуфтае ки мана гуфтеста ки либосата пӯш тамошо мерем. ин модаракам дар ҳол ҳамин давида асочаш қати ҳамун кастумчаша пӯшида пеши дарда истодааст. мега омадам ба машинам, машинои баланд. ҳамсар ма гуфтам биё бишин. ҳамсарам омад шиш, дидим модарам асозанон омада истад. гуфтам ин кампир куҷо меравад? ва як ғурур. гуфт ки охе ман гуфтам ки тамошо мерем, ям кастумчаша пӯшида омад. гуфтам охе ман матра магазини тилло мебарам. баъд ин модар омад мега дари пушти ур сувор шид. манам нафаромадам дастча бигирам. гуфтам натонав сувор нашавад. як ҷавони маҳбус қисса мекунад, як марди маҳбус зиндонӣ. як ҳафта пеш. баъд гуфт рафтем, ман дасти ҳамсар ма гирифтам, дукони тиллофурӯшӣ рафтем. ай модару ман фаромӯш кардам. гуфт чанд миқдор тилловорӣ харидем, ба ивази 10,000 сомон назди ҳамун ҷавони ҳисобчӣ омадем. дар пешиш мондам, гуфтам бародар ҳисоб кун. ин ҷавонам дар ҳол ҳисоб кард, гуфт 10,100 сомон. бисёр нороҳат шудам, асабӣ шудам. гуфтам чӣ ба 100 сомон зиёд ҳисоб мекунӣ? ман як тоҷирам, иқа магазин дорам, мошинои беҳтарин дорам. бача ту аз ман 100 сом нагир. мега ҷавон бо ҳисоб кард, гуфт 10,100 сомон. гуфтам 100 сомон аст куҷо овардӣ? гуфт аз ҳамун бари ҳамун тиллоҳо як чалаи ниқра бардошт. гуфт анами арзиши ҳами 100 сомон аст. мега ман нороҳат шудам, гуфтам ман ба ҳамсар ман ниқра нахаридам. ин хато шуда омадааст. ман надорам дига пул. мега аз пуштим яке модарам садо кард, бачаҷонам, ҳамира ман гирифтам. агар пул надошта бошӣ лозим нест. мега манам аз ин ғазаб натонистам поён кунам. надорам пул гуфтам. 10,000 пул дора барои ҳамсараш, 100 сомон надора барои модараш. мега ҳамин ҷавоне ки савдогар буд, яке обои дидаш рехт. гуфт ки ҳамин ангуштарин барои модара ҳадя мекунам. гуфтам чӣ ба ҳадя мекунӣ? гуфт ман як моҳшид ки очамаи дунё гузаштааст. агар магазини тилло ма бутун дига хоб намехезам. модар бигузашти як дилогоҳ намон, як дидаи интизор дар роҳ намон. гуфт инам фаромӯш шуд. чалар ҳамун ҳадияш кард. баъд даст сана гирифтем, мошин да савар шудем омадем. як рӯз гуфт ҳамин ҳамсару дӯстам молум банкрот шидам, турмам овардан. гуфт ина ҳамин 5 сол гуфт дар ҳамин турма фақат як кас дидори ман меомад. ҳамун модаре ки як чалаи ниқрара нахарида будамаш. ҳар мошини ҳамсоярам мегирифта ки ман бирам бачама бинам ба ҳамун асоакш. гуфт долла аламш дар як чиз аст. алам дар як нуқта ҳаст. ман 2 рӯз пеш аз он ки аз турма бибурам, ҳамин як ҳафта модарам наомад. саросима шудам, ин модарам чӣ кор карда боша? 2 рӯз пеш аз ҷавоб шуданам
یک همسایه آمد گفت که مادر دو هفته شده دنیا گذشت. همسایه ها به خاک بردنش. برای این دوستای عزیز، اگر کسی که در زندگی قدر پدر و مادرش بدانه هیچگاه خار نمیشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم بیان میکند که دعای پدر و مادر در حق فرزند مانند تیری که از کمان میبراید و در نشان میرسد. اگر باور کنید هر چیزی که ما داریم ایامو دعای پدر و مادر باور کنید. همین شما دعا میکنید پدرای نورانی که این دنیا آرام است، تنج است، یک رحمت خدا هست. زیرا شما به همون مهنت حلال، نان حلال این موی های سیاه سفید کرده. این زندگی را شکر کنیم به خدا. این حیاتش. این کسی در خانه پدر و مادر داره درهای جنت به خدا داره. در جنت به خدا داریم. خداوند همونو به راه راست هدایت کنه. خداوند اگر پدر و مادر در عالم خاکن، خدا قبرهاشون جنت قرار بده. خداوند مهربان دعای